мо ки муҳофизат накунем, бовар кунед бародару хоҳару додару акаҳо касе ҳастин нестин, шумо ки хомӯш кунед муҳофизат накунед, пас шумо бояд донед ки шуморо ба ҳоли бад мерасонанд. бисёри одамо ҳамин видеоро тамошо мекунанд, бовар кунед ягон хубӣ намебиёрад, фаҳмидед? ҳамин кӯдакҳоро тамошо мекунанд, бо ҳамон як нацизмӣ, як нороҳатӣ, як бадбинӣ мешавад. ассалому алайкум ба тамоми мардуми тоҷикистон. ин муроҷиати ман ба тамоми блогерони тоҷикистонӣ ва тоҷикзабон. охирон вақто дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бисёр ҳамин хабарҳоро мебинем оиди тоҷиконе ки дар давлатҳои русия ҳастанд ва на хабарҳои хуш бигӯем мешавад. бисёр тӯҳматҳо аз ҷониби як аблағони рус ки намедонанд чӣ гапи хабар аст дар тоҷикистон, чӣ гап хабар шидагӣ аст, лекин видеонавор мекунанд. дар видеонаворҳошон бисёр танқид мекунанд мардуми тоҷика, паст мезананд, ҳар гап мезгӯянд, мегӯянд ки дар тоҷикистон солҳои 90-ум 95-ум ҳамин даври ҷанг дар хулоса як насткишӣ буд дар тоҷикистон, русҳоро насткишӣ мекарданд, бо дар дигар гуна видеонаворҳо мекунанд оиди муҳоҷирҳо. пас ман гуфтам, ман рости гап як видеонавор мекунам, лекин ман блогер нестам, ман як одами оддӣ ҳастам ки як видео мекунам. хай ин видеои ман на он қадар таъсир мекунад, барое ки фолловерои ман кам аст, лекин ман медонам ки дар тоҷикистон ҳастанд бачҳое ки хеле бо илм ҳастанд, блогеро бигӯем, хеле блогеро ҳастанд зиёд. забони русия ба дараҷаи олӣ мешиносанд, медонанд, ба забони англисӣ ҳарф зада метавонанд, ба забони тоҷикӣ ҳам ҳарф зада метавонанд, лекин ман намебинам ягон видеоблогере ки як бор гуфтбуромада оиди миллати худ, оиди муҳоҷироне ки дар русия ҳастанд, муҳоҷирони тоҷик омада як ҳарф занад, як муҳофизат кунад. пас ман ҳозир нишон метиҳам оиди чӣ хабар рафтеста. ман як тамошо мекунам, рости гап аламовар мешавад, фаҳмидед, хеле аламовар мешавад. пас мегум видео кунем, охи ба мардуми мо маъқул нест, хеле чиқагум дастгиришон камай, хеле гӯем мешавад. хулоса тамошо намекунам видеонаворои мана, ҳамон видеонавори мана ҳамон русҳо тамошо мекунанд, бо русҳо мегӯянд ки ту хулоса намедонӣ чӣ гуфтаисти. пас ман гуфтам як бор муроҷиат кунам ба ҳамон блогероне ки чизи зиёд доранд, тарафдорои зиёде доранд, подписчикҳои зиёде доранд, обуначиҳо мешавад ба тоҷикӣ. ба ҳама муроҷиат кардам ки охи як видео кунед, ба фикрам ягон чизе нест, савоби ҳамон тамом муҳоҷирона мегиред. бисёри муҳоҷир ҳамон ки дар Россия ҳаста, бовар кунед дугӯи ҳар як тоҷикистонӣ ҳастанд. оям ҳамин маблағҳое ки ба тоҷикистон оё мефирсонанд, хеле кӯмак мекунад ба давлати мо. пас ҳозир як видео мемонам, гӯш кунед. масалан ин ҳамин як мард, бибинед чӣ навистагиай: как резали русских в 1989-90 года в Душанбе, Фарғона, дружба народов, не забудем ва ғайра. 374 000 подписчик дора, фаҳмидед, 4 000 зиёд лайк дора дар зери ҳамин видеош, 3 000 зиёд комментария дора. хулоса бисёри одамо ҳамин видеоро тамошо мекунанд, бовар кунед ягон хубӣ намебиёрад, фаҳмидед. ҳамин кӯдакҳоро тамошо мекунанд, бо ҳамон як нацизмӣ, як нороҳатӣ, як бадбинӣ мешавад. пас ман гуфтам охи кане чаро видеоблогерои мо ҷавоб наметиҳанд ба инҳо. як чизи дигар бимонам, тамошо кунед. Котельники, где таджикам раздавали квартиры бесплатно. Наши многодетные стоят в очереди, а таджикам дают, господи, действительно, они же так приехали, они же прям вот русские, они прям вот репатрианты. У нас, кстати, везде сейчас все забито было. Вот, ну вернемся, значит, к этим узбекам, которые сейчас возбудились по поводу того, что едут воевать русские, которые живут в Узбекистане. Они едут помогать защищать свою родину.
аки и ҳамун як намуна аст, я ду намуна ҳаст, ки ана ман ҳамина тамошо кардам ва росташ бисёр гапи ноҳақ задаистанд, ё ганда тӯҳматҳои зиёд кардаистанд. Ман як сол пеш ба фикрам як видеонавор карда будам, гуфта будам, ки дар Тоҷикистон хеле гапи кӯро набуд. Мо мардуми Тоҷикистон тамоми мардуми Русияра, тамоми мардуми дунёро дӯст медорем. Дар Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ шуд, як бадбахтии мо буд. Яке ягон насткишӣ набуд, ягон чӣ накунед, бадбинӣ, хеле гапҳоро ҳар гап назанед, ки рости гап ҳамон видеонавори манам бисёри ҳамин русҳо буд омадан, ту бачаи ёши ту намедонӣ чӣ гуфтаистӣ, хулоса ҳамин гапҳо. пас ба ман савол ба шумо, касе ки ҳамира тамошо кардаистааст, илтимос, агар ки шумо донед ё ки шумо майдасол бошед, масалан ҳамон падару модаратон як бор савол кед, ки ҳамин дар Тоҷикистон дар вақти ҷанг дар ҳақиқатан насткишӣ буд ё не? дар комментария ҳатман илтимос нависед, чунки ман мегӯям, ки як видеонавор кунам, оиди намин як видеонавори хубтар кунам мегӯям ва пешниҳод кунам. хулоса инам як муҳофизат аст, мефаҳмед, инам як муҳофизат аст аз миллат, аз фарҳанг, аз муҳоҷирои худ. фаҳмидед, шумо ки муҳофизат накунед, шумо ки ҳамин сара хам карда қабул кардан гиред, хулоса дигар қабул кардед. Молчить значит согласен мегӯянд, фаҳмидед? ҳамин аст дигар. барои ҳамин кай ки инам хеле видеонаворо мебироянд, охи ҳамон муҳоҷиро, блогеро, нами зана ҳозир дидед, 87,000 фолловер дорад, 100,000 қариб. дар Испания штагай, дар Русия неста, ӯ дар Испания, дар Испания штагай, инам хеле танқиди пасти ҳар гап задаистай тоҷикоя. бовар кунед, ман видеоша ҳамаша намемонам, хитон агар ёве бидуред тамошо кунед, як гапҳои ё менависанд, ята дута видео не. хеле видеоҳо хеле зиёд ҳастанд, фаҳмидед? мо ки муҳофизат накунем, бовар кунед, бародаро, хоҳаро, додаро, акаҳо, касе ҳастин нестин, шумо ки хомӯш кунед, муҳофизат накунед, пас шумо бояд донед, ки шуморо ба ҳоли бад мерасонанд. тунам ҳаққи худро аз даҳани шер бояд гирифт. ҳаққи худро, фаҳмидед? ҳаққи дурусти худро, номи дурусти худро, номи зебои шарафи худро муҳофизат кунед, фаҳмидед? намонед, ки бадбахтҳо дуроянд тоҷикоро пас зананд. ин хеле видеонаворо ҳазорҳо одамо тамошо мекунанд, чи аз рус, чи аз дигар миллатҳо, чи аз Украина, Беларуси, давлатҳои Осиё. агар ки шумо хаб шидед, пас мегӯянд, ки ёра ин ҳамин гуна ҳарф задан иҷозат аст, фаҳмидед? барои ман муроҷиати ман ба ҳамон блогерое, ки масалан доранд, охи 100,000 зиёд доранд, 500,000 яхелиш доранд, миллионам доранд. ягон чизе нест, ки як бор биромада як видеонавор кунед оиди муҳоҷирон, тоҷикон, як бор оиди ҳамин ҷанги шаҳрвандиам хай як видеонавор кунед, фаҳмонед, ки ин бадбахтӣ буд, лекин насткишӣ набуд. мефаҳмед бародаро? тамоми ҳамин чӣ гапе ки ноҳақ аст, аз касе ки набошад, аз гирди атроф набошад, ҳамеша бояд ки муҳофизат кунед, фаҳмидед? шумо муҳофизат накунед, боз мегӯям, дар ҳама ҷо танқидтон мекунанд, пастон мезананд. нами видео дар YouTube кур намешава, охи хай кур намекунаша. яъне нами видео чанд сол меистад, ҳазорҳо одамо тамошо мекунанд, як рӯз не як рӯз рӯбарӯ мешед, мегӯяд, ки шумо тоҷикен, шумо инам хеле одам ҳастен, фаҳмидед? пас шумо видео ответ ҳастае, ку инами блогерои мо як хелош ба худо, ки ман ҳайрону медироянд, фақат ҳамин якдигар танқидкунӣ, пасзанӣ. худо, ман ята видеонавор оиди ошам кардам, гуфтам хеле оша нахӯрен, мая дуромадан қариб хулоса бисёр гап задан. бо ята дигар блогер дуромадааст, мегӯяд, ки ягон ҷое чӣ нест. худо, ман ба ӯ видео ҷавоб надодум. ба ӯ агар ки ман ҷавоб медодам, ба худо, ки ман конкретна ҳамин фактҳо кати, далелҳо кати ҷавобиш медодам, лекин гуфтам майли ҳамин биё гап назанам. гуфтам хулоса ҷавобиш надодам оиди ош, фаҳмидед? лекин блогерои мо медироянд, ха майли баҳс кунанд, лекин баҳси оқинона, дӯстӣ кати, на ки ту хеле буди, ту хеле буди, ту пас буди, ту чӣ шуди,
не мо ба пастии он киса даъват накардем, намекунем, мо ба миллатдӯстӣ даъват мекунем, мо ба ҳифзи ҳимояи худ даъват мекунем. Ассалому алайкум, бошен дар